тарзи дарёфти кор дар Литва тавассути интернет. Браузерро мекушоем ва менависем фарз кардем строительная компания в Литве. Дар ин ҷо сомонаи аз ҳама машҳур ин реквизит аст, ки суроғаи ҳамаи ширкатҳо дар ин ҷо ҷойгир шудааст. Айни ҳол ман дар бораи хизматрасониҳои сохтмонӣ ҷустуҷӯ кардам ва мебинем, ки ширкатҳоро пешниҳод кард ва вобаста аст шаҳр Вилнюс, Каунас, Клайпеда, Шауляй ва ғайра. Ҳамин тариқ шумо метавонед дили хоҳед аз инҳоро кушоед ва дар ин ҷо рақами телефони ҳамон ширкат, почтаи электронӣ, чӣ қадар корманд дорад, музди меҳнати занҳо чӣ қадар аст, мардҳо чӣ қадар, дар умум бисёр маълумотҳо аст. Ба шумо чӣ лозим мешавад? Рақами телефонҳои онҳо. Бисёр аз ин ширкатҳо мессенҷерро доранд, яъне медароед бо онҳо метавонед суҳбат кунед, дар бораи кор маълумот гиред ва ҳамин тариқ бидуни миёнарав шумо метавонед соҳиби ҷойи кор шавед. ин маълумот асосан барои шахсоне ҳастанд, ки чӣ дар дохили Европа ва чӣ дар Тоҷикистон бошанд, бо ҳамин роҳу усул бидуни миёнарав соҳиби ҷойи кор мешаванд, кори худро меёбанд, шартҳои худро мегузоранд бо коргузор. дар ин ҳолат мебинем аз рӯи касб, масалан ронанда, инҷо ширкатҳо мебароянд, ки хизматрасонии ронандагии худро пешниҳод мекунанд. лекин агар ки шумо аз рӯи категорияи касби худ ҷустуҷӯ кунед, ҷое ки деятельность навиштагӣ аст, медароем ва мебинем ҳама намуди касбҳо ҳастанд, аз ҳамин краскакун то устои лифту айтишнику ва ғайра. аз ҳама машҳур ҳамин логистикӣ аст. медароем логистикӣ ва мебинем ширкатҳои логистикие, ки дар ҳамин қаламрави Литва будагӣ.